салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ ва як материал мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестен, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо барои мо хеле муҳим аст. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем. рекламаш 20 сум аст. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар назди варзишгоҳ. як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад, 32 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 81 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи Гипрайзим. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 187 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, раёни Гипрайзим. як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад, 36 метр квадрат мебошад. нархаш бошад 173 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, раёни Гипрайзим. як хонага квартира дар 9 этаж қарор дорад, 39 метр квадрат мебошад. нархаш бошад 148 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, дар назди бозори Корвон. як хонага квартира дар 13 этаж қарор дорад, 45 метр квадрат мебошад. нархаш бошад 220 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона срочно фурӯхта мешавад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, раёни Зарнисор. як хонага квартира дар 7 этаж қарор дорад, 54 метр квадрат мебошад. нархаш бошад 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи Шоҳмансур. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 30 метр квадрат мебошад. нархаш бошад 200 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти беҳтарин дорад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, назди бозори Ховарон. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 35 метр квадрат мебошад. нархаш бошад 209 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти беҳтарин дорад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.
اینا کвартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб назди стадион. як хонага квартира дар 7 этаж қарор дорад. 35 метр квадрат мебошад. нархаш бошад 110 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. اینا کвартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб 10 микрорайон. ду хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат мебошад. нархаш бошад 149 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. инак хонаи замини фурӯшӣ қарор дорад дар совхози вахш. аз роҳи калон 500 метр дур мебошад. 8 сотиқ замин, 3 дархона, об, свет ҳастак. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. нархаш бошад 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. ремонти хуб дорад. хона ягон камбудӣ надорад. гирди хона маҳкам кардагӣ мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мебошанд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед. ба шумо иншоалло арзон мекунанд. اینا خانه زمینی فروشی قرار دارد در شهر دوشنبه کوچه قراتگینسکی. 6 سوتیق زمین، 3 درخانه با ویرانتش، بانیا در داخلش میباشه. کارای الکتریکی خانه کردگی تیار میباشه. آب، سویت هستک. حجتاش همش 100%. نرخش باشد 160 000 سامانی با سودا میشود. خانه عین حال کارابکه میباشد. خریداری انیق باشد. رقمشان در روی اکران میشوند. زنگ زنید از صاحب خانه معلومات بیشتر را دسترس نمایید. در رقم‌های ایما واتساپ هستند. اینا خانه زمینی فروشی قرار دارد در ناحیه فیض‌آباد دهات فتح‌آباد. 7 سوتیق زمین، خانه 2 اتاژه می باشه. 6 در خانه، گاراژ، کوخنی، بانیا در داخلش می باشه. آب، سویت هستک. حجتاش همش 100%. نرخش باشد 220 000 سامانی با سودا می شود. خانه از راه کلان 30 متر دور می باشه. در نزدیکی خانه مکتب، مغازین، بیمارخانه می باشه. عین حال خانه کارابکه می باشد. خریداری انیق باشد. رقمشان در روی اکران می شوند. زنگ زنید از صاحب خانه معلومات بیشتر را دسترس نمایید. از نام کانال گپ زنید. به شما انشالله ارزان میکنند. اینک موتوری فروشی قرار دارد در ناحیه مومن‌آباد. موتورش 2 کوبه می باشه. تا 700 کیلو می بردارد. سوزشوارش بنزین، رادیاتور دارد. نرخش باشه 16 000 سامانی با سودا می شود. موتور در حالت خوب تکنیکی قرار دارد. خریداری انیق باشد. رقمشان در روی اکران می شوند. زنگ زنید از صاحب موتور معلومات بیشتر را دسترس نمایید. از نام کانال گپ زنید. به شما ان شاء الله ارزان میکنند.